ҷуни ман тез ки дер шидааст. Бахрамат асали, ман ёдам кардиам. Дӯстет медорам ки. Эй, ту маро дӯст медорӣ? Дӯстат медорам. Ту маро дӯст медорӣ? Адахта худат медонӣ ки ман бе ту хайна барои чӣ дӯст медорӣ? Чихеяк? Ту маро гуфтӣ ки маро дӯст медорӣ. Сабабаш дар чие? Барои чӣ ту маро нағз мекунӣ? Куҷои ман туда маъқулай? Ман охи чӣ? Шумоя балаболен даҳан дорен ҳамат просто. Охай ҳафти савола. Бихайна ту чӣ ба маро нағз мемии? Барои чӣ ман туро нағз менам? Барое ки ту сияи негрӣ, номутан шӯраи мошин дорӣ, сум дорӣ, лӯпои чӣ дорӣ, маро конкрет намешапӣ, ман дар ишқи ту лӯшпидагим. Барои ҳамин ман туро нағз мебинам. Ана ки ту чӣ ба маро нағз мебинӣ? ҷон охи, марам дафша. Охай чӣ ба дафша мегӯ? Зачем гандагӣ? Дафша! ҳаромии худозада. чокаданя ибо? гӯш кун ҷон, ман мӯи сарта дӯст медорам. Сарма? Даҳанта? Ин аҷотам охи. Бира дафша инҷа.